дуруст сомиёни гиромӣ, шарҳи хабарҳои ҳафтаи сипарӣ гардидаи Тоҷикистон ва ҷаҳонро аз студияи марказии радиои Муҳоҷир дар барномаи иттилоотӣ хабар мешунавед. Дар оғоз сархати хабарҳо. Тафсилоти ҳамлаи гурӯҳи ҷиноятпеша ба дидбонгоҳи сарҳадӣ дар Тоҷикистон. нақши 25-солаи Конститутсия дар ҳаёти имрӯзаи мардум. таҷлил аз рӯзи қабули сарқонун дар Тоҷикистон. сафари президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба кишварҳои аврупоӣ. аз дидору мулоқот то баррасии ҳамкориҳои дуҷонибаю бисёрҷониба. болоравии нархи иҷозатномаи фаъолияти меҳнатӣ ё худ патент барои муҳоҷирон дар баъзе аз шаҳрҳои Федератсияи Русия. қадрдонии навраси 11-солаи тоҷик бо медали ҷасорат аз ҷониби палатаи болоии парлумони Русия. шаҳри пурраи хабарҳо. бори аввал дар Тоҷикистони тоза истиқлол бо баргузории райпурсии умумии халқӣ 6 ноябри соли 1994 Конститутсия қабул гардид. Конститутсияро метавон қонуни асосӣ номид, чун дар он сохт, шакл ва тартиби давлатдорӣ зикр гардида, инсон ҳуқуқ ва озодиҳои он арзиши олӣ эътироф шудааст. бахшида ба таҷлили 25-умин солгарди қабули сарқонун дар ҷумҳурии Тоҷикистон санаи 4 ноябри соли ҷорӣ дар Кохи Борбад Эмомалӣ Раҳмон президенти Тоҷикистон дар ҷамъомади тантанавӣ суханронӣ намуд. дар аввалин райпурсии умумии халқӣ 6 ноябри соли 1994 беш аз 87% аҳолӣ ба ҷонибдорӣ аз қабули Конститутсия рай доданд. фақат қабули Конститутсия метавонист барои ҳифзи истиқлол, аз оташи ҷанги таҳмилии шаҳрвандӣ берун овардани ҷомеа, барқарор намудани фаъолияти сохторҳои фалажшудаи давлатӣ, таъмин намудани амнияти миллӣ, тартиботи ҷамъиятӣ, ба ватан баргардонидани гурезаҳо, инчунин ҷиҳати мустаҳкам кардани заминаҳои сиёсиву ҳуқуқӣ, иҷтимоивӣ, иқтисодӣ ва фарҳангии давлат шароити мусоиди ҳуқуқиро фароҳам орад, дарҷ гардидааст дар суханронии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. аз рӯзи қабули Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар кишвар 3 маротиба 26 сентябри соли 1999, 22 июни соли 2003 ва 22 майи соли 2016 ба он тариқи райпурсии умумии халқӣ тағйиру иловаҳо ворид карда шудааст, ки ҷамъан 122 тағйиру иловаро дар бар мегирад. тағйиротҳои муҳиме, ки дар 3 давраи райпурсӣ ба Конститутсия ворид карда шудааст, ин иваз кардани муҳлати президентӣ аз 2 давраи 5 сола ба 1 давраи 7 сола, таъсиси парлумони дупалатаи Маҷлиси миллӣ ва Маҷлиси намояндагон, иҷоза барои фаъолияти ҳизбҳои динӣ, иваз кардани муҳлати президентӣ аз 1 давраи 7 сола то ба 2 давраи 7 сола, ҳаққи номаҳдуди иштирок дар интихоботи президентӣ ба Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун пешвои миллат, поин овардани синни номзад ба мақоми президентӣ аз 35 то ба 30 солагӣ ва маъни таъсис ва фаъолияти ҳизбҳои диниро дар бар мегирад. дар рӯзҳои аввали ҳафтаи равон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон сафари расмии худро ба Аврупо аз Конфедератсияи Швейтсария оғоз кард. Эмомалӣ Раҳмонро рӯзи 5 ноябр президенти Конфедератсияи Швейтсария Оли Маурер ба ҳузур пазируфт. ҳамчунин дар ин кишвар президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон бо шаҳрдории Бернии Конфедератсияи Швейтсария Алек фон Графенрид, президенти ширкати байналмилалии Гленкор Айван Глазенберг, раиси шӯрои раёсати Бонкии Швейтсария Томас Йордан ва намояндагони доираҳои соҳибкорону сармоягузорони Конфедератсияи Швейтсария суҳбату мулоқотҳо анҷом доданд. тавре иттилоъ додаем, президенти Тоҷикистон 4 ноябр ба кишварҳои аврупоӣ ба сафар баромада буд. рӯзи 7 ноябр ҷиҳати боздид ва анҷоми сафари расмӣ Эмомалӣ Раҳмон баъд аз Конфедератсияи Швейтсария озими Фаронса шуд. ҳамон рӯз дар пойтахти Фаронса шаҳри Порис мулоқоти Эмомалӣ Раҳмон бо шоҳзода Карим Оғоқони чор ва президенти радиои Аврупои озод, радиои озодӣ Ҷейми Флай доир гардид. тавре сомонаи расмии президенти Тоҷикистон хабар медиҳад, дар мулоқоти Эмомалӣ Раҳмон бо Ҷейми Флай таъкид гардидааст, ки хабарҳо доир ба қатъи фаъолияти радиои озодӣ дурӯғи маҳз аст ва имрӯз дар Тоҷикистон 18 нафар кормандони он ба қайд гирифта шуданд ва озодона фаъолият мекунанд. аммо дар навбати худ радиои озодӣ менависад, ки президенти радиои Аврупои озод, радиои озодӣ Ҷейми Флай дар мулоқот бо Эмомалӣ Раҳмон гуфтааст, ки дар робита ба аккредитатсия ва иҷозаи кор ба хабарнигорони радиои озодӣ чунин вазъро қабул надорад, ки интихобан ба баъзе аз хабарнигорон аккредитатсия бидиҳанд, ба баъзе дигар на, ё муддати кори бархи дигарро кӯтоҳ кунанд. роҳбари радиои озодӣ ишора кардааст, ки агар масъала ҳарчи зудтар ҳал нашавад, ба радиои озодӣ зарур меояд, ки
ادامه فعالیتش را در تاجیکستان بازنگری کند. روز 31 اکتبر وزارت امور خارجه تاجیکستان به 7 خبرنگار رادیوی آزاد اجازه فعالیت داده است، ولی 6 نفرشان حق فعالیت نیم ساله و 1 نفر برای 3 ماه اجازه کار گرفتند. در حال حاضر 11 خبرنگار و کارمند این رسانه اکریدیتاسیا ندارند و از حق کار محرومند. در ادامه سفر خود پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان به اروپا با پرزیدنت جمهوری فرانسه امانوئل ماکرون در قصر الیسه پاریس روز 8 نوامبر دیدار و ملاقات کردند. در این دیدار رئیس جمهوری تاجیکستان با همتای فرانسوی خود زیر چند سند امضا گذاشتند. یکی از آنها سازشنامه بین حکومت جمهوری تاجیکستان و حکومت جمهوری فرانسه عاید به علاقه هوایی می باشد. تا حال معلوم نیست آیا این سازشنامه بین حکومتی تا کجا می تواند در پروازهای مستقیم بین دوشنبه و پاریس فرانسه سبب گردد. میگذاریم به خبرهای دیگر. شب 6 نوامبر سال 2019 ساعت 3:23 گروه مسلح نقابپوش به دیدبانگاه سرحدی رقم 4 اشقاباد قسم حربی اتریاد سلطان آباد در ناحیه رودکی واقع در دوری 60 کیلومتری دوشنبه حمله کردند. طبری بر رسانه‌ها از مقامات قدرتی تاجیکستان اطلاع دادند گروه مسلح با وارد شدن از ولسوالی یا خود ناحیه قلعه زار جمهوری اسلامی افغانستان سرحد دولتی تاجیکستان را غیر قانونی شب 3 نوامبر با استفاده از تاریکی شب عبور کرده به حدود ناحیه قبادون ولایت ختلان گذشته به طرف جماعت دهات اسنبای ناحیه رودکی رهسپار شده مکان حمله و عملهای غرضانه خود را دیدبانگاه سرحدی رقم 4 اشقاباد انتخاب نبوده به آن حمله میکنند. در این حمله که مقامات شماره اعضای گروه جنایت پیشه را 20 نفر ارزیابی کردند، ضمن زدخورد سرحدبانان و مقامات قدرتی تاجیکستان با گروه مسلح جنایتی 15 نفر اعضای گروه به ضرر گردانده شده، 5 نفر آنها بازداشت گردیدند. در شرح تفصیلات مقامات همچنین گفته می شود که در این حادثه 1 سرباز و 1 کارمند مقامات کارهای داخلی نیز هلاک شدند. اما بخش تاجیکی رادیو آزادی با اطلاع به منبع‌های خود نوشته است که شماره هلاک شدگان 6 نفر، 5 مرزبان تاجیکستان اطلاع دادند گروه داخلی را در بر میگیرد. تا امروز اسم 6 نظامی کشته شده در حمله شب 6 نوامبر به پستگاه سرحدی اشقاباد در مرز تاجیکستان و ازبکستان معلوم شده است. بهرام شاهزاده ناظر منطقوی جماعت اسنبای ناحیه رودکی ساکن دهه شوریان همین ناحیه، مایور دلاور طالب معاون فرمانده دیدبانگاه سلطان آباد زاده شهری کنی بادام، پراپرشیک عزت‌الله لطیفов زاده محله زرافشان شهری دوشنبه، سرباز نعیم جان سیدعلیمov از جماعت ددبای خالمتوی ناحیه باباجان غفورov، سرباز حافظ حسنов از دهه فراب پنجکند، سرباز غنی جان دولت از ناحیه رشت. ولی مقامات رسمی تاجیکستان تنها تلف 2 نفر بهرام شاهزاده و عزت‌الله لطیفov را خبر دادند. شماره حربیان باقی مانده را نه رد کردند و نه تصدیق نمودند. اینچنین نام و نسب 5 نفر از حملگران نیز معین شد. اینها ملاحت حیدر و ساکن ناحیه باباجان غفورov، زلخمار جمعه و ساکن شهر استرافشان، رهبر باقی و ساکن شهر استرافشان، حسین اسلامov ساکن دهه قلعه‌چه عرب جماعت زلحلال شهر استرافشان، شوکت اسلامov ساکن این دهه. مقامات تاجیکستان همچنین شهر داده بودند که در رفت کارهای تفتیشاتی معین گردیده است که گروه جنایت پیشه اعضای به نام دولت اسلامی بوده. در آغاز زد و خورد با آنها میسر گردیده است که 5 عدد یراق آتش فشان AKM را مصادره کنند. اما دلیل‌های از روی اول به عهده نگرفتن این عمل از طرف داعش، عکس‌هایی که وزارت کارهای داخلی تاجیکستان از جای حادثه اولا پهن نمودند و بعدتر تغییر دادند و اخیراً حذف نمودند، دوره جای حادثه از سرحد تاجیکستان و افغانستان سر و صداهای مختلف را بالا نمود. به زمین این حمله در روز تحلیل سرقانونی تاجیکستان و سفر پرزیدنت امامعلی رحمان به اروپا صورت گرفته بود که عقیده‌های مختلف را زیاد نمود. اخیراً بعد آشکار شدن شماره تلفات حربیان تاجیک، داعش این حمله خونین تروریستی را به عهده گرفت و زیاده از این در یک سامانه‌های اینترنتی منسوب به این جنگجویان نوار پخش شد که در آن 6 نفر نقابپوش با جایگزین ابوبکر بغدادی سوگند یاد می‌کنند و گویا آنها نیز در این حمله دست داشته باشند. یادآور می‌شویم که دادگاه عالی تاجیکستان گروه تندرو دولت اسلامی را سازمان تروریستی اعتراف کرده است و اینچنین در روسیه نیز داعش غیر قانونی است و طی چند سال اخیر حربیان روسیه
дар Суриya ба ҷангҷӯёни давлати исломӣ мубориза мебаранд. шаҳрдории Москваи Федератсияи Россия бо қабули як қарор нархи иҷозатномаи фаъолияти меҳнатӣ ё худ патентро барои муҳоҷирон аз оғози соли 2020 боло бурд. тавре хабаргузории Интерфакс менависад, қарори мазкурро санаи 15 октябри соли ҷорӣ баъди баррасӣ гардидан аз ҷониби вакилони Маҷлиси халқи шаҳри Москав шаҳрдори пойтахти Русия Сергей Собянин ба имзо расонид. хотиррасон мекунем, ки дар қаламрави Федератсияи Русия доштани иҷозатномаи фаъолияти меҳнатӣ ё патент барои фаъолияти муҳоҷирон, махсусан шаҳрвандони Тоҷикистон ҳатмӣ мебошад. дар айни замон муҳоҷирон барои як моҳи фаъолияти меҳнатии худ дар шаҳри Москав 5000 рубл пардохт мекунанд. ин шумора аз моҳи январи соли 2020 5350 рублро ташкил медиҳад. яъне арзиши болорафтаи патент дар шаҳри Москав шурӯъ аз соли 2020 350 рублро дар бар мегирад. арзиши моҳонаи патент барои фаъолияти меҳнатии муҳоҷирон дар ҳудуди шаҳри Москав дар соли 2018 4500 рубл ва дар соли 2019 5000 рубл муқаррар гардида буд. ҳоло бо наздик шудани соли 2020 аллакай нархи болорафтаи патент муайян ва тасдиқ гардидааст. ҳамчунин дар шаҳри Санкт-Петербург, ки дуввумин шаҳри калони Русия аст, нархи моҳонаи патент ё худ иҷозатномаи фаъолияти меҳнатӣ барои муҳоҷирон низ дар ҳоли болоравист. дар асоси созишнома, давлатҳое ки аъзои иттиҳоди иқтисодии зери насари Русия ҳастанд, шаҳрвандонашон бе доштани иҷозатномаи фаъолияти меҳнатӣ ё патент дар қаламрави Федератсияи Русия кори иқомат мекунанд. Тоҷикистон аъзои ин иттиҳод нест. болоравии нархи патентро сухангӯи намояндагии Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба муҳоҷират Иброҳим Аҳмадов ба радиои Муҳоҷир чунин шаҳр дод: бешубҳа болоравии нархи андози патент ин ба вазъи молиявии муҳоҷирони меҳнатӣ таъсири манфӣ мерасонад. вазнин шудани шароити молиявӣ дар навбати худ ба кам шудани шумораи патентгирандагон ва мутаносибан ба афзудани шумораи муҳоҷирони ғайриқонунӣ сабаб мегардад. таҳлилҳои мо нишон медиҳад, ки болоравии андозаи патент боиси коҳиш ёфтани шумораи муҳоҷирон гаштааст. як навраси тоҷик, ки ҳамагӣ 11 сол дорад, аз ҷониби Шӯрои Федератсия, ки палатаи болоии парлумони Русия мебошад, бо медал барои ҷасорат қадрдонӣ шудааст. дар маросими тақдими ҷоиза раиси палатаи болоии парлумони Русия Валентина Мативенко ва раҳбари Росгвардия, ки яке аз мақомотҳои қудратии Русия мебошад, ширкат карданд. ин навраси тоҷик, ки Бахтиёр Усмонов ном дорад, дар синфи сеюм таҳсил намуда ва бо волидонаш дар шаҳри Хабаровски Федератсияи Русия зиндагӣ мекунад. дар моҳи майи имсол Бахтиёр Усмонов шоҳиди ҳодисаи ногаҳоние мешавад. як навраси рӯстабори рафиқи Бахтиёр Усмонов дар чоҳи оби гарм афтода тахминан 40% баданаш месӯзад. аммо Бахтиёр ҷусту чолокиро аз даст надода, зуд дӯсташро аз оби гарм берун оварда, дигаронро ба ёрӣ даъват мекунад. падари ин навраси тоҷик Рустам Усмонов ба радиои Озодӣ иброз доштааст, ки қаблан низ Бахтиёр бо ифтихорномаи Вазорати ҳолатҳои фавқулодаи Русия қадрдонӣ шудааст. дар баробари Бахтиёр 20 нафар аз наврасони дигар низ аз гӯшаҳои гуногуни Русия дар палатаи болоии парлумони Русия бо ҷоиза қадрдонӣ шуданд. 10 ноябр дар Тоҷикистон рӯзи кормандони мақомоти корҳои дохилӣ таҷлил мегардад. вазифаи асосии кормандони мақомоти корҳои дохилӣ, ки аз пешгирӣ, рафъи ҷиноятҳо, ҳуқуқвайронкуниҳо, ҳимояи манфиатҳои ҷамъиятиву давлатӣ, таъмини тартибот ва бехатарии ҷамъиятӣ иборат мебошад. мо аҳли эҷоди радиои Муҳоҷир дар ин масъулияти барояшон ҷавонмардона барору комёбиҳоро таманно дорем. иди ҳар яку яки шуморо табрик мегӯем. шунавандагони азиз, шумо шарҳи ҷамъбастии хабарҳои ҳафтаи сипарӣ гардидаро аз радиои Муҳоҷир шунидед. дар охир шуморо бо вазъи боду ҳаво барои рӯзи душанбеи 11 ноябр ошно месозем. ҳаво рӯзи 11 ноябри соли равон дар шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои атрофи он тағйирёбандаи бебориш буда, шамол аз самти шарқ 2-5 метр дар сония мевазад. ҳаво рӯзона 15-17, шабона бошад 3-5 дараҷа гармиро дар бар мегирад. дар шаҳри Москав бошад рӯзона ҳавои тағйирёбанда буда, қисми бегоҳии боришоти кӯтоҳмуддат дар назар аст, вале вазъи гармии ҳаво тағйир намекунад. рӯзонаю шабона вазъи ҳаво якхел буда 8-9 дараҷа гармиро дар бар мегирад. рӯзи 11 ноябр ҳавои шаҳри Санкт-Петербург боронӣ буда, имкони тезидани вазъи боришот ва давомнокии он шабона бинобар сабаби вазидани шамоли тез аз самти ғарб дар назар дошта шудааст. ҳаво рӯзона 5-6, шабона 3-4 дараҷа гармӣ мебошад. ҳавои шаҳри Қазон абрӣ буда, боришот дар назар нест. гармии ҳаво рӯзона 2-3 ва шабона аз 0 то 2 дараҷа гармиро дар бар мегирад. ҳаво дар шаҳри Краснодар давоми рӯз 18-22 дараҷа буда, шабона каме тағйир мекунад. барои ҳар яки шумо шунавандаи азиз, дар вазъи ҳама боду ҳаво саломатӣ бар давом хонем. ба мо буданро фаромӯш насозед. барномаҳои дигари радиои Муҳоҷир баҳри болидароҳии шумо дар ин рӯзи истироҳатӣ